кишварҳои назди Балтика ин Литва, Латвия ва Эстония ҳастанд. кишвари хурду меҳмоннавози шимолии Эстония гавҳари назди Балтика аст. ҳудуди хурди он макони бисёр ёдгориҳои фарҳангӣ, таърихӣ ва табиӣ мебошад, ки ҳоло дар ин қисмати барнома аз бузургтарин ҷазираи ин кишвар, ҷазираи Саарема, дидан менамоем. ин ҷазира, ки дар баҳри Балтика дар қисмати ҷанубу ғарбии Эстония ҷойгир аст, бо манзараҳои нотакрор, фарҳанги бой, қалъаҳои асримиёнагии токунун хуб нигаҳ дошташуда ва соҳилҳои зебояш шӯҳрат дорад. ҷангалҳои зич, соҳилҳои регзор, ботлоқзорҳои ҳифзшуда ва ҳавои софу шамолҳои нарми баҳрӣ ҷазираро ба як биҳишти воқеӣ барои дӯстдорони табиат табдил додааст. масоҳати Саарема зиёда аз 2600 километри мураббаъ буда, маркази маъмурияш шаҳри Куресаара мебошад. ҷазираи Саарема таърихи бой дорад. ин ҷазира дар давраҳои гуногун зери назорати шведҳо, олмониҳо ва русҳо қарор доштааст. дар маркази шаҳри Куресааре бо ҳамин ном қалъае мавҷуд аст, ки ҷазираро ба як макони ҷолиби сайёҳӣ табдил додааст. меҳмонон метавонанд аз ин қалъа дидан кунанд ва осорхонаи он ворид шаванд, бо фарҳанг ва тарзи зиндагии мардумони қадим ошно гарданд. сокинони ҷазира аксаран ба кишоварзӣ, моҳидорӣ ва туризм машғуланд. онҳо ба анъанаҳо ва табиати худ эҳтироми зиёд доранд. меҳмоннавоз, сокиту самимӣ ҳастанд ва фарҳанги ғании маҳаллии худро бо ифтихор ҳифз мекунанд. фестивалҳои тобистона, рақсҳои мардумӣ ва хӯрокҳои миллии эстонӣ як қисмати ҷолиби зиндагӣ дар Сааремаро ташкил медиҳад. итминон дорем, ки аз сафар ба кишвари Эстония бо таассуроти неку хотироти фаромӯшнашаванда бархоҳед гашт. умед дорем, ки ин саёҳат на танҳо диди шуморо ба ҷаҳони атроф васеътар кард, балки ангезае шуд барои худ рафтану он ҳама зебоиҳоро бо чашми хеш дидан.